ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам, бо шумо Рамазон. Аз ҳамин канал боди хатар видеонаворо то охирша тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ВАЗ 2106 саршудагӣ то Toyota мебошад ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ бидем дар ҳамин ҷо ҳам ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 139 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестед, обуна шава и дар видео лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад и Chevrolet Cruze соли бароишаш 2010 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён. сӯзишвориш бензини холӣ мебошад, коробка передачаш механика, объём мотораш 1.6 литра. нархи мошин 70000 сомонӣ гуфтесай, боз арзонам мешавад. ба рубл бигардонем 502000 рубл мешавад. ранги мошин сербиристия кузаш сидан аст. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад. ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. 4 баллони нав дорад. 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. задни камера дорад. боз кондитсионераш 100% кор мекунад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед и дар видео лайкро фаромӯш накунед. дуюм Opel Duty соли бароишаш 10000 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензини холия, объём мотораш 1.8 литра. коробка передачи автоматика. нархи мошин 43000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 308000 рубл мешавад. ранги мошин сербиристия кузаш сидан мебошад. мошина састаяниш аз зури бад гуфтесай ки боз арзон мешавад. бисёртар занг назанед. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. сеюм Opel Zafira соли бароиши 2001 солай дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвориш бензин газа, объём мотораш 1.8 литра. коробка передачи автоматика. нархи мошин 45000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 323000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса алишиам бадай ба Starex и Vita. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Chrysler 300 соли бароишаш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвори бензин газак, объём мотораш 3.5 литра. коробка передачи автоматика. нархи мошин 90000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 646000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад. радной мотораш мебошад. мултирул дорад. кондитсионераш 100% кор мекунад. алишиам аст. агар ба ягон мошини соз. агар харидори аниқ бошед, боз гап мезанем дар пеши мошин гуфтагӣ. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум ВАЗ 21099
соли бароишаш 2003 мебошад. дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.6 литр. коробка передачи механика мебошад. нархи мошин 10500 сомония. ба рубл бигардонӣ 75000 рубл мешавад. мошина ҳама ҷоша 100% гуфтеста. мотор ходовоиш 100%. боз чахчах гуфтагия мекунем. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро аз худашон гиред. шашум. Opel Astra G соли бароишаш 1999 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газа, коробка передачи механика мебошад. объём мотораш 1.6 литр. нархи мошин 32000 сомония. ба рубл бигардонид 229000 рубл мешавад. ранги мошин серебристия, кузаш хачибег мебошад. мошин лукам дорад ба фикрам. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. ин охирин нархша. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум. ВАЗ 2111 соли бароишаш 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия. объём мотораш 1.5 литр. коробка передачи механика. нархи мошин 25000 сомония. ба рубл бигардони 179000 рубл мешавад. мошин ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад гуфтеса, боз арзонам мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед, то ҳозира обуна шава и дар видеои мо лайка биҷиқа. мо мегзарем ба мошинаҳои фурӯшии шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳаштум. Toyota Alphard соли бароишаш 2008 сола. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар варзоб. сӯзишвори бензини холия. объём мотораш 2.7 литр мебошад. коробка передачи механика. нархи мошин 85000 сомония. ба рубл бигардонид 610000 рубл мешавад. мошина состоянияша зури бад гуфтеста. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда барои ҳамин қадар мефурӯшанд. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нӯҳум. ВАЗ 2107 соли бароишаш 2002 сола. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар масчоҳ. сӯзишвори бензин газа. объём мотораш 1.6. коробка передачи механика. нархи мошин 15000 сомония. ба рубл бигардонид 107000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад. техосмотраш тамом шидагия расход надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум. Opel Caravan Простой соли бароишаш 1993 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кулоб. сӯзишвори бензин газа. объём мотораш 1.6. коробка передачи механика мебошад. нархи мошин 18000 сомония. ба рубл бигардонем 129000 рубл мешавад. мошина ҳама ҷоша 100% гуфтеста. документош танҳо тамом шидагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. ВАЗ 2114 соли бароишаш 2011 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия.
ابیو موتورش 1.7 لیتره коробка передач механикай. нархи мошин 28500 сомония. ба рубл бигардонед 24000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад. состояниш зури бадай гуфтест. документош 2 моҳи дига сурок дорад. тонировкаш тамом шудагиа. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12 ваз 2106 соли бароишаш 1986 дар ҳолати нормални қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишворӣ бензин газа. коробка передач механика мебошад. авио моторш 06. нархи мошин 10500 сомония. ба рубл бигардонем 75000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷӯша 100% гуфтест, ягон камбудӣ надорад гуфтест. алишиам бада ба некси матиз ё ин ки 99. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. Сарбаланду хонаобод бошед.